алейкум башо. Ман ҳамин видеоро ба хотири шумо кардестам. Иҷада дига гап гуфтестам ин видеода. Иҷада ман отдельно запис кардестам галасавой. Мақсади ман чия башо ки мақсад дистансиона ман шуморо ягон кори осона ёд битам. Суратгирира, телефон созкунира. Ҳам хеле корҳоро ёдтон битам, чтоб шумо бародарои ман ки бошед агар корҳои қиинтона, корҳои вазбина, корҳое ки ни постоянни ҳасташ шуморо, чтоб аморо шумо бипартоена, корҳои постоянни да корҳои осони зиндагида бигзарен шумо бародарои ман. Бародаро дастгирӣ бикунед, ҳамин каналда подписатся кунед, лайк мемонанд, чӣ кор мекунанд, чтоб бисёр бачаҳои тоҷико бибинанд ҳамин видеоро, бидонанд ки мо мақсад метавонем аморо ёд битем ягон кори осон. Суратгирӣ дар кор мешавад. Хеле фикр накунед ки мақсади ҳамун грузчикӣ да кор мекунам, ҳамунҷода маро мегиранд, тамом. Любой кор да мегиранд, любой одама мегиранд, фарқш нест, тоҷики, киита. Любой одама кор да мегиранд, ҳамуда бародарои ман ки боша, ина биен корҳои нағза ёд бигирен, ойликҳои созқаш. Ина ози бо имрӯз пага мегӯянд карантин мешавам бо. Карантин кашед, бо ҳолати мардум бо вазбинтар мешавад. ҳамуда мақсад ози ман шуморо нишон медиҳам корҳои суратгирира. Ман худмам ози бо шаурма да рафта стажировка кардестам. Корҳои стажировкаи шаурмаам, телефонсозкуниёрам, ҳамаи намёро видео карда партуфтан мегирам. Шумо метавонед бифаҳмед ки якҷо арзонтар запчаст бихаред, даже телефонои худтона арзон ремонт бикунед. Мақсад суми зиёдати устода натенед, суми қимат дода ремонти вазбин накунед. Арзон бирем бихаред, арзон ремонт бикунед чизотона. Дальше уже шаурма. Ассалому алейкум, бародаро. Ҷада ӯзбо стажировка кардестем шаурмада. Бародармон ёд болдистам. Нишонтон медиҳем хай ку чихе шаурма мекунем. Чихе зиндагӣ да ба по бихезӣ. Чихе бикунӣ ки зиндагӣ да муҳтоҷи ягон кас нашавад, ғайри худованд худаш. Чтоб муҳтоҷи ҳеҷ кас нашавад ин зиндагӣ да, ҳама вақт бояд кӯшиш кунӣ даода бикунӣ, худованд худаш ҳамаша риста метад. Яз ба як шаурма макардам, ондаради през намудагием тайёр шудеста. Имрӯз якум рӯзи стажировка. Так, бародарои ман, ина бо якта дига шаурма кардам. Ҳозир як вақти шаурма кардестам, иҷозату наметавонад да камера кунам. Ана, в принципе, имрӯз якум рӯз монаем. Кӯшиш кардестем. Ина бародармон ёд додестаем ора. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Бародармон ӯзи нишонмон додестаем. Ин бародаро, ман бо сайти интернет карда метавонам, ҳамин интернет сайтҳоро метавонам нишонтон метавонам. Ҳамҷо ӯзи ман худам дорам як сайт кардагиам. Барои ҳамин ремонти телефон, печат, штамп, ҳамин шарик, парик ҳам хеле чизо дорам. Ҷа ремонт телефон, воздушная шары, печати, штампы. Метавонед ҳам хеле бикунед кадом бизнес дошта бошед, агар ҳам роҳҳои осони интернет сайт создават карданашон нишонтон метавонам. Ҳамин интернет сайта тайёр мекунем, мақсад сурат мемонӣ, номерои телефону, почта, адреси ҷои корта ҳамаша мемонӣ. Ин ҳамин ҳолатҳоро метавонам шумода бугум, мақсад нишонтон битам. Инҷа бо дусе страница дорад. Ремонт телефонаш отдельно. Инҷада навиштага мақсад кӯшиш кунед то ҳолатиро ки мақсади мехостагитон то амалӣ нашава, агар кӯшиш кунитона бас накунед. 1000 бор бой метен, миллион бор бой метен, фарқш нест. Бурд мекунед, охирда бурд мекунед. Ҳар як кӯшиши кардагитонда, ҳар як талоши кардагитонда хатоги ки мекунед, дуюм каратаву сеюм каратаву дига ҳолатода ӯ хатогиётона дига намекунед. Кӯшиш бикунед. Ин сайта ман қариб 1 сол шуд ки тайёр кардестам. Нав ёдаш гирифтам туре ки тайёр карданашад, ина нав ҳаллаш кардам. Инҷада уже дальше печати, штампы. Ина ҳамаи нархотона мемонед, мардум мебинанд, номерои телефонтона, почтатона, адрестона. Так, дальше бачо бахшиши дига ҷазира. Тарзи калид кардан аппаратҳои калидкунакмо. Инҷа заготовку. Ин ҳамин корҳоро ёд мегирен. Ягон хел стройкада, ягон ҷои ханакида. Мақсад азоб намекашед. Кабинет дори, стул дори, штаги кайф мекунӣ, калид омадагиша калид мекунӣ, попши омадагиша попши мекунӣ. Ҳаҷа захай бо мо шарик мекунӣ, наи шарикҳоро клиентҳо қабул накарданд. Ҷазир шудаган. Гелевый баллонай. Инҷа фартук, маска барои кор кардан, станок барои попшира, ҳамда бойко профилактикоша тачид кардан.
اینجا همه مقصد اینسترومنت و رشته همه چیزا کلی پلی همه چیزا در کاری برای ремонт آموز کردن مقصد معقولتون باشه بخواین اگر همه نمیاره من میکنم نشانتون میتونم بعد کسی که میخواد زبان روسیش ساز بکنه اونم من میتونم یordam میکنم مقصد یگان وظیفه خونگی شما بودیم زبان روسی را اجرا کنن اویش که زبان روسی را میدونن قانشون بزنن کوشش بکنن که مقصد стройка و مغازین‌ها گروشکی کار نکنن